ассалому алайкум бародарои дур наздик, чи дар ватан чи аз ватан дур ғарибо, худованд ҳамеша нигаҳдорту боша ва подписчикои Саимиддин 91 беҳтарин бо наздикии ҳоли филми иҷа зангои телефонӣ шидеса аст, филми ҳунари тоҷикӣ қасди бародар ки бировардем, бо диюм ша интизорам. Бачаҳо бисёр звонид мекунанд ай Россия, мегӯянд ки тезтарш бигире. Баъд бисёриш мега ки нархҳора бине, баъд пранк бубурӣ, прикол бубурӣ. Инёро ҳам дар нақша ҳаста, сценариёша навистаистем ва наздикӣ мешава. ва ҳамату боқӣ саломат, худованд нигаҳдорту боша, ай коронавирус нигаҳдорту боша. Давлашот, ту чӣ гуфтанӣ дар ҳамин филми ҳунарӣ Саимиддин 91 Фаридуни танҳоиро тамошо кардӣ? тамошош кардам. соз беҳтарин. Хел писанд омада ту ё ки зур хай ягон хатобӣ буд аз тарафи мо? хатобӣ набуде. Акмо дим 16 дорем. Дим 16 дорем ки кай мешавад, чихел мешавад. Бо аки худат бо хитам ҷамаи шидӣ бо зуртам меши. Баша кия десе да қафо. Салимай. Гумем. Ай, чи надора, шиша надора. Баша ки ҷой ози? Ja.